шӯъбаи меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти меъморӣ, шаҳрсозӣ ва сохтмонӣ, Кодекси шаҳрсозии Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармонҳои президенти мамлакат, қарору фармонҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон амал карда, риояи қонуну меъёрҳои меъморӣ ва шаҳрсозиро дар қаламрави шаҳри Турсунзода, ҷамоатҳои деҳот ва маҳаллаҳо назорат менамояд. Вобаста ба ин дар шаҳри Турсунзода ҷиҳати шаҳрсозӣ, таъмири биноҳо, хонаҳои баландошонаи истиқоматӣ, ҳамчунин барқарор намудани хиёбону гулгаштҳо як қатор корҳои назаррас ба анҷом расонида шуд. дар бораи таҳияи нақшаи куллии шаҳри Турсунзода ва корҳои ободонию созандагӣ, мудири шӯъбаи меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Турсунзода Нуриддин Бозоров чунин мегӯяд. шӯъбаи меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар асоси қарору дастурҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин дастури супоришҳои ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корро ба роҳ монда, дар асоси қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тасдиқ нақшаи генералии шаҳри Турсунзода ки 25 январи соли 2017 ба имзо расиданд, кор ва фаъолият намуда дар тамоми қаламрави шаҳру деҳоти шаҳри Турсунзода корро ба роҳ монда, тамоми биноу иншоотҳое ки барои пешравӣ ва иҷрои нақшаи генералии шаҳри Турсунзода бояд афрохта шаванд, корро ба роҳ монда амалӣ намуда истодааст. чӣ ки ба ҳамагон маълум аст, дар шаҳри Турсунзода тӯли солҳои охир қисмати зиёди биноҳо ва иншоотҳое ҳастанд ки зеби ҳусни меъмории шаҳрро боз ҳам зеботар намуда, мо кӯшиш менамоем ки аз ин ҳам беҳтар мувофиқи нақшаи генералии шаҳр дар асоси меъёрҳои меъморӣ ва шаҳрсозӣ, инчунин сохтмонӣ корро ба роҳ монда, ҷиҳати ободу зебо намудани шаҳри азизамон ки дар тамоми соҳаҳои меъморӣ ва шаҳрсозӣ, сохтмонӣ, инчунин хиёбонҳои шаҳр саҳми арзандаи худро гузорем. бо ташаббуси раиси шаҳри Турсунзода ва иқдоми инаки шӯъбаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ, мо тасмим гирифтем ки дар шаҳр, дар байни хонаҳои баландошудаи тамоми маҳаллаҳои шаҳр лоиҳаҳои пешниҳод намоем ки барои сохтмони майдончаҳои варзишӣ ва инчунин майдончаҳои кӯдакона, ки ин ҳам бошад як иқдоми нек мебошад барои ташаббус ва пешравӣ дар саҳни тарбияи кӯдакон ва наврасон, инчунин ҷавонон мебошад. дар назди шӯъбаи меъморӣ ва шаҳрсозии мақоми иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Турсунзода корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш мавҷуд мебошад ки барои дар сатҳи баланд пешниҳод намудани лоиҳаҳои хонаҳои баландошуна ва дигар лоиҳаҳое ки барои ободонӣ ва зебо намудани шаҳри Турсунзода, симои меъмории шаҳри Турсунзода боз ҳам зеботар намудан фаъолият намуда истодааст. ба ғайр аз корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш, боз 4 корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташон маҳдуд инчунин фаъолият намуда истодаанд барои пешравӣ ва ободу зебо намудани шаҳри азизамон саҳм мегузоранд. дар муддати соҳиби истиқлолии ватан шаҳри Турсунзода симои хешро ба куллӣ иваз карда, садҳо корхонаву ташкилот, марказҳои хизматрасонӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, майдончаҳои варзишӣ ва хонаҳои истиқоматӣ мавриди баҳрабардории сокинон қарор гирифта, ҳусни шаҳрро зебо гардониданд. ҳамчунин дар ҳамин шабрӯз сохтмони 27 бинои иншоотҳо ҷараён дорад. ҳар сохтмоне ки оғоз мегардад, лоиҳаи он дар шӯъбаи меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Турсунзода таҳия шуда, баъдан сохтмончиён ба бунёди он шурӯъ мекунанд. барои боз ҳам зебои диданӣ гардонидани шаҳри Турсунзода, мин баъд сохтмонҳои таъйиноташон гуногун ва боғу гулгаштҳо аз рӯи нақшаи нави кул бунёд мешавад. Собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.